ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбати барномаи иттилоъи ахборро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Сарто. имрӯз сафари кории Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ идома ёфт. Пешвои миллат нахуст дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ маҷмааи тиҷоратии Наврӯзро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Маҷмааи тиҷоратӣ дар доираи истиқбол аз сазовори ҷашни 30-солагии Истиқлоли давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст. гузориши хабарнигорони мо. 25 март Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ маҷмааи тиҷоратии Наврӯзро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Ба Сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки маҷмааи тиҷоратӣ дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии Истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст. Сохтмони иншоот ки масоҳаташ ба 2112 метри мураббаъ баробар аст, соли 2019 оғоз ёфта буд. Бино аз 3 ошиёна ва таххона иборат мебошад. Ин бинои хуштарҳу замонавӣ аз тарафи сокинони ватандӯси ноҳия оилаи Абдуллозодаҳо бунёд шуда, дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ 70 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. Дар бунёди ин маҷмаа асосан маҳсулоти ватанӣ истифода шудааст. дар ошиёнаи якуми маҷмааи тиҷоратӣ асосан маҳсулоти хӯрокворӣ ба фурӯш бароварда шудааст. толори намоиш ва фурӯши сару либос ва маҳсулоти ҳунарҳои миллӣ дар ошиёнаи дуюми бино ҷойгир аст. дар қабати сеюми иншоот корхонаи дузандагӣ бунёд ёфтааст. корхонаи мазкур бо беш аз 200 адад мошинаи дарздӯзӣ ва дигар дастгоҳҳои зарурӣ барои духти сару либос муҷаҳҳаз гардонида шуда, дар он беш аз 200 нафар занону ҷавондухтарони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. дар деҳаи мо корхонаи дузандагӣ кушода шуда ва мо занону гулдухтарони хонанишин соҳиби ҷойҳои корӣ шудем ва шукрона аз он мекунем ки бо дастуру супоришҳои бевоситаи Президенти мамлакат, Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳибкорони ватани мо аз худ ташаббус нишон дода дар ободонии ватан ҳиссагузорӣ мекунанд. ин ташаббус на танҳо боиси таъмин шудани мо бо ҷойҳои корӣ гардид, балки дар рушди деҳот низ мусоидат мекунад ки аз ин иқдом аҳли деҳа хушҳол ҳастем. аксари кормандони ин корхонаи дузандагӣ қаблан хонанишин буданд. бо мавриди истифода қарор гирифтани корхонаи нав, акнун занону ҷавондухтарони соҳибҳунари деҳаи Наврӯз корро дар шароити беҳтар баро хоҳанд монд. дар ин ҷо ҳамчунин нафароне ки соҳибкасб нестанд ба курсҳои омӯзишии дузандагӣ фаро гирифта шуда, баъдан бо ҷои кор таъмин мегарданд. мо хело хушҳол аз он ҳастем ки дар деҳаи мо корхонаи дузандагӣ нав сохта шуд. хурсандии мо ҳадду канор надорад, зеро ки мо духтарон занакҳои хонашин омада дар ин корхона кор карда зиндагии худро бо меҳнати софдилона ба пеш мебарем. бунёди коргоҳи мазкурро ки тӯҳфаи Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат аст, ба тамоми кормандон ва бонувони деҳаи Наврӯз табрику шодбошиҳо гуфта ваъда медиҳем ки бо истифода аз шароиту имконот барои пешбурди дузандагию ҳунармандӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ саҳми арзандаи хешро мегузорем. имрӯз дар деҳоти ҷамоати Навобод як корхонаи бошукӯҳ аз тарафи соҳибкори ватанӣ сохта ва истифода дода шуд. ин ҳам бошад бо дастур ва ҳидоятҳои Пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ аст. ҷаноби олӣ бо занону духтарон таваҷҷӯҳи хос доранд ва имрӯз бо шарофати ин кас мо зиёда аз 200 нафар занону духтарони бо таҷрибае ки дар хона дарздӯзӣ мекарданд ба иҷо ҷалб кардем. боварӣ дорем ки аз ин занону духтарон мутахассисони баландихтисос ба воя мерасанд. бовар мекунонем ки аз меҳнати пурсамари ин корхона каме ҳам ки бошад бозори дохилии ҷумҳурии худро таъмин мекунем. баъд аз шиносоӣ бо шароити корӣ дар маҷмааи тиҷоратии Наврӯз дар деҳоти навободи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, иқдоми соҳибкорро ҷиҳати ободии як гӯшаи диёр шоистаи таҳсин хонданд. нақша дорем ки дар такхонаи бинои маҷмааи тиҷоратӣ коргоҳи қанодӣ бунёд намоем ва 10 нафари дигарро бо ҷои кор таъмин кунем. дар оянда низ бо ҷонибдорӣ аз ташаббусҳои созандаву бунёдкоронаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иншоотҳои дигари хизматрасониро бунёд мекунем ва дар ободонии ватани азизамон саҳми худро мегузорем.
бино дар шафати роҳи мошингарди дорои аҳамияти маҳаллӣ ҷойгир буда ба симои ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ки замони соҳиби истиқлолии мамлакат ба куллӣ тағйир ёфтааст, се богии дигар зам кардааст. Дар охир Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кормандони корхонаи дузандагӣ, занону ҷавондухтарони соҳибҳунар суҳбати самимӣ анҷом дода, онҳоро ба сарфаю сариштакорӣ, тарбияи фарзанд ва ҳифзи ҳунарҳои миллӣ ҳидоят намуданд. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Наврӯзи деҳоти Навобод бинои наву муосири маркази ташхисию табобатии Исмоилро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Марказ аз 4 ошёна иборат буда, дар ошёнаи якум дорухона ва дар 3 ошёнаи болоӣ утоқҳои корӣ, ҳуҷраҳои табобати дандон, ташхиси амрози занона, озмоишгоҳҳои таҳлили хун, ҳуҷраҳои бистарикунонӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон ҷойгир шуданд. Ҳамчунин дар шафати маркази саломатӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон майдончаи варзишии болопӯшидаро ифтитоҳ намуданд. Гузориши хабарнигорони мо. 25 март Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Наврӯзи деҳоти Навободи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бинои наву муосири маркази ташхисию табобатии Исмоилро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Зимни муаррифии ин марказ ки аз 4 ошёна иборат аст, ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки иншоот аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ғолибҷон Холов қомат афрохтааст. Дар ошёнаи якуми бинои марказ дорухона ҷойгир мебошад. дар ин ҷо намудҳои гуногуни маводи доровории истеҳсоли ватанӣ ба фурӯш гузошта шудааст. боиси тазаккур аст ки роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат ба масъалаи омӯзиши гиёҳҳои шифобахш ва рушди соҳаи дорусозӣ дар кишвар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунанд. натиҷа ҳамин аст ки сол то сол дар мамлакат коркард ва истеҳсоли маводи доровории ватанӣ аз ҷумла тамоми маводи дороворӣ ва маҳсулоти тиббие ки дар дорухонаи маркази ташхисию табобатии Исмоил ба фурӯш гузошта шудааст, сирф ватанӣ мебошанд. дар як қисмати дорухона гӯшаи гиёҳдармонӣ таъсис ёфтааст. воқеан табиати беназири Тоҷикистон дорухонаи табииеро мемонад ки зери осмони кушод ҷойгир мебошад. طبق معلومات متخصصان در جمهوری تاجیکستان زیاده از 3500 نمودی رسانی‌های شفابخش می‌رویند و برای کارکرد آنها در مملکت چاره‌های ضروری اندیشیده می‌شود. برگ زوف، اسپند، قوقو، دولونه، میوه خوش، زیرک، زیره، کوکوتی، چایکهک و غیره نامگوی ناپورای گیاهای خودروی شفابخش کشور را تشکیل می‌دهند. اساسگزار سلحو وحدت ملی پیشوی ملت محترم امامعلی رحمان در هر یک برآمدهایشان تاکید می‌کنند در این سمت که برای ماندن یعنی استحصالات نمودن موادهای دارویی وطنی از جمله از استحصال نمودن از موادهای رستنی‌های شفابخش که در جمهوری خودمان می‌روید استحصال نموده جمهوری را با موادهای دارویی یعنی وطنی تامین کنند. سه آشیانه بالایی مرکزی تشخیصی و طبابتی اسماعیل، اتاق‌های کاری، حجره‌های طبابت دندان، تشخیص امراض زنانه، آزمایشگاه‌های تحلیل خون، حجره‌های بستری‌کنانی، آشخانه و دیگر انشاءات یاریرسان را در بر می‌گیرد. انشاءات نوی ساحه تندرستی در ناحیه جلالدین بلخی به طور معاصر بنیاد یافته، در آن برای فعالیت کارمندان تمام شرایط فراهم می‌باشد. لازم به ذکر است که تا مورد استفاده قرار گرفتن این مرکز، ساکنان جماعت نوآباد برای تشخیص و معالجه بعضی بیماری‌ها به مرکز ناحیه و ولایت سفر می‌کردند. اکنون در اینجا نه تنها به ساکنان جماعت مذکور بلکه به تمام اهالی ناحیه جلالدین بلخی خدمت‌رسانی خوب و با صفت طبی پیشنهاد کرده می‌شود. این مرکز طبی با تمام تجهیزات‌های دقیق رقمی زمانوی مجهز گردانده شده امروز با اهالی ناحیه میتواند خدمت رسانی مانند با صفت طبی را رساند. در همین مرکز خدمت رسانی به خلق خدمت کرده میشن که تا همین وقت مردم دشواری میکشید برای دسترس کردن خدمت رسانی با مرکز ولایت میرفتن. باز اینکه شرایط هم خیلی میشه که راه دور مبلغ صرف نکرده در همین جا خدمت رسانی طبی رو به عمل میارن. در اینجا خدمت رسانی در هم پزشکی، فراسوتی، انا آزمایشگاه، همه نمودی آزمایشگاه خونی، بعد خدمت رسانی تشخیص برقی، کاری دیل، تشخیص مغز سرد به اجرا رسانده میشن که
خیلی و خیلی برای پیشگیری و تبابت کردن بیماری ها برای همین مردم آسان می شود، هم به طبیبا هم به مردم. در وقتی کارهای ساختمانی در انشاءات کارگران از حساب ساکنان ناحیه جلب گردیده با معاش خوب تامین بودند. اینچنین در بینای همین مرکز کارخانه استیصال دکه‌های طبی به فعالیت شروع نمود. کارخانه مذکور نیز از جانب جمعیت دارای مسئولیت محدود غالب جان خالق ساخته شده، اقتدار استیصالی آن سالانه زیاده از 1 میلیون بسته دکه طبی می باشد. محصولات استیصال شده به طلبات جهانی جوابگو است. کارخانه استیصال دکه‌های طبی جمعیت دارای مسئولیت محدود غالب جان خالق با دستگاه‌های استیصال زمانوی مجهز گردانیده شده است. محصولات استیصال شده در داروخانه و دیگر نقطه‌های فروش مواد دارویی جمهوری به فروش برآورده می‌شود. رهبریت جمعیت نقشه دارند که در آینده فعالیت کارگاه را وسیع کرده، استیصال دیگر نمود محصولات طبی و دارویی را نیز به راه مانند. باعث خرسندی است که رهبریت دولت و حکومت کشور محبوب ما به رشد ساحه صاحبکاری توجه همیشگی ظاهر نموده، پیوسته امکانیت‌های خوب را برای ما صاحبکاران فراهم می‌آورند. ما از این غمخوری‌های حکومت مملکت الهام گرفته کوشش می‌کنیم که در رشد و پیشرفت تاجیکستان عزیزمان هرچی بیشتر سهم خود را گذاریم و جشن در پیش‌داده 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را دستاوردهای بزرگ پیشواز گیریم. ضمن شناسایی با انشاءات تازه بنیاد پیشوای ملت محترم امامالӣ رحمان تشبوس صاحبکاران دهه نوروز ناحیه ҷалолиддини балхӣ را شایسته تحسین خواندند. رهبر دولت ذکر نمودند که چنین اقدام‌های ساکنان وطندوست جمهوری امکان می‌دهند که جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در روحیه بلند میهن‌پرستی و با دستاوردهای بزرگ تجلیل گردد. همچنین در شفاعت مرکز سلامتی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالӣ رحمان میدانچه ورزشی بالاپوشیده را مورد استفاده قرار دادند. این انشاءات که مطابق به طلبات معاصر بنیاد یافته است، با افتخار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان از جانب صاحبکار محلی بیگمراد خالق ساخته شده 1000 متر مربع مساحت دارد. میدانچه ورزشی دارای نشستگاه‌ها و دیگر انشاءات یاری رسان میباشد. این میدانچه در زمینه نقشه‌چوربینی‌ها بهر جلب جوانان و نورسان به ورزش و طرز حیات سالم بنیاد گردیده در سمت پیشگیری از کردارهای نامطلوب آنها مساعدت خواهد کرد. محض با دستگیری پیشوای ملت است که در ناحیه ما چنین انشاءات‌ها به مانند میدانچه‌های ورزشی گشوده به استفاده داده شده است. همه روز ما جوانان به این میدانچه‌های ورزشی آمده با بازی‌های فوتبال و دیگر بازی‌ها مشغول می‌شویم. ما جوانان به پیشوای ملت محترم جناب عالی امامالӣ رحمان منتداری بیان می‌کنیم که برای ما جوانان چنین شرایط‌ها را مهیا نموده است. ما با همراه دوستان و هم‌صنفان در وقت‌های خالگی خود به این میدان ورزشی آمده با بازی‌های ورزشی مشغول می‌شویم. رهبر دولت محترم امامالî رحمان از نسل آینده‌ساز کشور و ورزشگران ناحیه ҷалолиддини балхӣ دعوت به عمل آوردند که از چنین امکانیت‌های مساعد وسیع استفاده نمایند و در رشد همه نمود ورزش از جمله فوتبال در جمهوری سهم گذارند. ضمن سفر کاری به ولایت ختلان در ناحیه ҷалолиддини балхӣ اساسگزار сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти маркази хизматрасонӣ бо тарабхонаи замира ва меҳмонхона оғози расмӣ бахшиданд. иншоот дар масоҳати умумии 900 метри мураббаъ доман густурда аз 2 ошёна иборат мебошад. намои берунаи бино бо тарҳ ва усули меъмории миллӣ оро ёфта қомат афрохтани он ба ҳусни ноҳия зебогии тоза зам менамояд. گزارش خبرنگاران ما در این خصوص. 25 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни сафари корӣ дар вилояти хатлон дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ба фаъолияти маркази хизматрасонӣ бо тарабхонаи замира ва меҳмонхона оғози расмӣ бахшиданд. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2018 оғоз гардида он бо тамоми талаботи меъморию шаҳрсозии муосир аз ҷониби соҳибкори ҷавон нурулло ҳакимзода бунёд гардидааст. қобили зикр аст ки иншоот дар масоҳати умумии 900 метри мураббаъ доман густурда аз 2 ошёна иборат мебошад. дар қабати якум мағозаҳои хӯрокворӣ, гулфурӯшӣ, масъолаи сохтмон, толори арӯсӣ, қаҳвахона, нуқтаи таъмиру шустушӯи нақлиёт ҷойгир буда, ошёнаи дуюм тарабхона ва меҳмонхонаро дар бар мегирад. албатта ин маркази хизматрасонӣ дар асоси дастуру ҳидоятҳо ва сиёсати хиратмандонаи пешгирифтаи пешвои муаззами миллат аз тарафи оилаи ҳақивафо сохта ба истифода дода шудааст. ин иншоот албатта мо
ният карда будем ки бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода диҳем. Мана чхеле ки ҳама шумо дида истодаед, мо 25 марти соли 2021 бо иштироки Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин бино ифтитоҳ гардид. Ҳамаи он маҳсулотҳое ки мо дар ин бино сарфа намудем, ҳама маҳсулотҳои ватанӣ буд. Мо аз маҳсулотҳои ватании худ истифода бурдем. тарабхонаи замира аз 150 ҷои нишаст иборат буда меҳмонхона барои 25 нафар пешбинӣ гардидааст. иттилоъ дода шуд ки бо бунёди маркази бисёрсамтаи замира дар маҷмӯъ 50 нафар бо кори доимӣ таъмин гардида, кормандони марказ пеш аз оғози кор аз курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ гузаштаанд. боиси хурсандӣ аст ки имрӯз дар арафаи ҷашни наврӯзи оламафрӯз пешвои муаззами миллат бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон меҳмонхона ва маркази хизматрасонии замираро ифтитоҳ намуданд. маркази хизматрасонии замира бинои бисёр функсионалӣ буда аз меҳмонхона, тарабхона, маркази хизматрасонии бонкӣ, маркази хизматрасонии нақлиётӣ, шустушӯи мошинҳо, дорухона, мағозаи гулҳо, толори арӯсӣ, толори қаннодӣ иборат мебошад ва бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ин биноро мо ифтитоҳ намудем ва дар ин бино 50 нафар соҳиби ҷои кори доимӣ гардиданд ва ба маоши хуб таъмин мебошанд. боиси қайд аст ки ҳамаи кормандони маркази хизматрасонии замира аз курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ гузаштаанд. меҳмонхонаи замира бошад дорои 11 ҳуҷра ва дар як вақт метавонад ба 25 нафар хизмат расонад. мо соҳибкорон минбаъд низ сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллатро дастгирӣ намуда дар гулшукуфоии ватани азизамон саҳми худро мегузорем. намои берунаи бино бо тарҳ ва усули меъмории миллӣ оро ёфта, қомат афрохтани он ба ҳусни ноҳия зебогии тоза зам менамояд. гирду атрофи иншоот бо дарахтони сояафкану гулҳои мавсимӣ зебо шуда, тамоми роҳраву гузаргоҳҳои он сафолакпӯшу чароғон гардидааст. ҳамчунин барои мизоҷон дар саҳни бино 2 суҳбаткадаи муосир бунёд шудааст. боиси ифтихор ва сарфарозист ки бо иштироки пешвои муаззами миллат дар ҷамоати деҳоти узуни ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ боз як иншооти нави замонавӣ дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи оилаи ҳакимовҳо сохта ба истифода дода шуд. мо сокинони ҷамоати деҳоти узун миннатдор аз он ҳастем ки бо сиёсати пешгирифтаи хиратмандонаи пешвои муаззами миллат чунин иншоотҳо дар ҷамоати мо сохта ба истифода мешавад ва соҳибкорони ватанӣ кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки чунин сохтмонҳоро идома дода дар ободии кишвар саҳми худро гузоранд. аснои шиносоии пешвои муаззами миллат ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, масъулинро барои хизмати содиқонаю софдилона бар нафъи давлату миллат ҳидоят намуданд. гуфтан ба маврид аст ки ба фаъолият пардохтани маркази мазкур ҷиҳати татбиқ ва амалишавии барномаҳои давлатӣ бояд бар рушди соҳаи туризм замина гузошта, ҳамчунин барои бо кор таъмин намудани аҳолии бешуғл мусоидат менамояд. иттилоъ дода шуд ки корҳои ободонию бунёдкорӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ идома дошта, дар назар аст ки то истиқболи ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ боз садҳо иншооти дигар мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳанд гирифт. имрӯз ҳамчунин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз фаъолияти гармхонаи навтаъсиси хоҷагии тиҷоратии ба номи Сафар Ҷумаев дидан карданд. гармхонаи мазкур дар доираи ҳуҷҷатҳои бевоситаи Пешвои миллат ташкил гардида, дар он анвои гуногуни зироат парвариш карда мешавад. дар ҳамин ҷо Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва техникаю таҷҳизоти кории кишоварзони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дидан намуданд. гузориш дар ин хусус. 25 марти соли 2021 Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҳамчунин аз фаъолияти гармхонаи навтаъсиси хоҷагии тиҷоратӣ ба номи Сафар Ҷумаеви деҳоти Узун дидан карданд. иттилоъ дода шуд ки корҳои васлу насб ва ташкилии гармхона соли 2020 оғоз гардида, он дар муддати кӯтоҳ ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд ёфтааст. иншоот дар майдони 301 замин доман густурда аз 3 гармхона иборат мебошад.
гармхонаи мазкур дар доираи ҳидоятҳои бевоситаи пешвои миллат ташкил гардида дар он анвои гуногуни зироат парвариш карда мешавад. айни замон дар гармхона нигоҳубин ва парвариши помидору бодринг ва қаламфури булғорӣ бо риояи талаботу қоидаҳои агротехникӣ ба роҳ монда шуда нашъунамои хуб доранд. хоҷагӣ Сафар Ҷумаев хоҷагӣ зотпарварӣ мебошад ва тухмикорӣ дар майдони 0-30 сотиқ мо гармхонаи доим амалкунанда тайёр карда будем ки доимо мебошад. дар доираи дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур гирифтем ки дар майдони зиёда аз 1 гектар боз илова ки гармхонаи доим амалкунанда тайёр намуда ба мардум хизмат намоем. дар гармхонаи доим амалкунанда парвариши сабзавоту тухмиҳо тариқи органикӣ яъне ба таври маъмулӣ ҷараён гирифта 20 нафар барои нигоҳубини доимии онҳо ҷалб гардиданд. ба иттилои мутахассисон марҳилаи пурра пухта расидани маҳсулот аз 36 то 45 рӯзро ташкил медиҳад. бо истифода аз чунин имконот ва қоидаҳои муосири агротехникӣ дар назар аст ки аз ҳар як гармхона дар як сол бештар аз 50 тонна маҳсулот рӯёнида шавад. мавриди қайд аст ки хоҷагӣ ба номи Сафар Ҷумаев аз соли 1961 инҷониб фаъолият дошта калонтарин хоҷагӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба ҳисоб меравад ва самти фаъолияти он ба чорводорӣ, тухмипарварӣ, боғдорӣ ва зироаткорӣ равона гардидааст. дар тавозуни хоҷагии мазкур 1974 гектар замини корами обӣ мавҷуд буда ҳар сол дар 1200 гектари он пахта, 150 гектар боғ, 260 гектар зироатҳои хӯроки чорво, 200 гектар ғалладонагиҳо, 26 гектар картошка ва дар 40 гектар полезӣ кишт карда мешавад ва ҳамасола ҳосили фаровон ба даст меояд. асосан хоҷагии мо дорои 150 гектар боғот мебошад. аз ин ҳам шафтолу навъҳои беҳтарин шафтол дар ҷамоат дар хоҷагӣ мавҷуд аст. ҳар сол ба миқдори 300-400 тонна шафтол ба хориҷа содират менамоем. миннатдории аҳли хоҷагӣ чиро хоҷагии Сафар Ҷумаевро ба пешвои муаззами миллат мерасонем ки дар паёми имсолаи худ тамоми хоҷагиҳои деҳқонӣ ва фермерию кооперативи тиҷоратӣ аз андози ягона озод карда шуд. дастур гирифтем ки боз илова бар ин супоришҳое ки дар пеш истодааст ба мо вобаста шудааст сари вақт иҷро намоем. хоҷагӣ ба номи Сафар Ҷумаев ҳамчун хоҷагии тиҷоратӣ дар баробари он ки дар таъмини бозори дохила бо маҳсулоти тару тоза саҳми муносиб дорад, ҳамзамон маҳсулоти он аз қабили меваю сабзавот ба хориҷа низ содирот карда мешавад. яке аз самтҳои асосии фаъолияти хоҷагӣ чорводорӣ ба ҳисоб рафта дар ин самт низ натиҷаҳо назаррасанд. зотпарварони хоҷагӣ дар таъмини бозорҳои дохила бо маҳсулоти гӯштиву ширӣ ҳиссаи муносиб дошта ҳамасола то 25 тонна гӯшт ва 30 тонна шир истеҳсол менамоянд. хоҷагии Сафар Ҷумаев хоҷагии калонтарин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба шумор рафта бисёр самта мебошад. яке аз самтҳои он хоҷагии зотпарварӣ буда ба парвариши чорвои зоти шведу зебумонанд машғул мебошад ки самти чорвои мазкур ба ширию гӯштӣ равона карда шудааст ки дар ғанӣ гардондани бозори истеъмолии ҷумҳурӣ саҳми арзанда мегузорад. хоҷагии зотпарварӣ ба номи Сафар Ҷумаев маҳсулоти худро ба шаҳри Бохтар, шаҳри Душанбе пешкаши харидорон мекунад. дар оянда барои рушди равнақ додани соҳаи чорводорӣ, зиёд афзун намудани саршумори чорво ва таъмини аҳолӣ бо гӯшти шири маҳсулоти худӣ саҳми арзанда мегузорад. аснои шиносоӣ бо фаъолияти гармхона ва хоҷагӣ ба номи Сафар Ҷумаев пешвои муаззами миллат ба деҳқонон барои дастгирии сиёсати давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипос намуда масъулинро ҷиҳати боз ҳам зиёд кардани майдони заминҳои корами обӣ аз ҳисоби заминҳои бекорхобида вазифадор намуданд. лоиҳаи дастгирии кишоварзӣ дар заминаи ҷомеа дар 7 шаҳр ноҳияи ҷумҳурӣ мавриди амал қарор дорад. ин ноҳияҳои девашӣ, шаҳристон, рашт, тоҷикобод, дӯстӣ, ҷайҳун ва шаҳри норак мебошад. имрӯз дар доираи татбиқи лоиҳа 64 адад тракторҳои гуногун тамға барои ноҳияҳои дӯстӣ ва ҷайҳун дастрас карда шуданд. дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва техникаву мошинолоти кории кишоварзони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дидан намуданд. тавре иттилоъ дода шуд танҳо дар 2 моҳи соли 2021 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ин ноҳия 19 миллиони 114,7 ҳазор сомониро ташкил додааст ки ин рақам нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта қариб 1 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ҳамчунин кишоварзони ноҳия дар ин давра дар майдони 3273 гектар кишти зироатҳои гуногун гузарониданд ки нисбат ба моҳҳои аввали соли 2020 480 гектар зиёд мебошад. хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷамоати деҳоти узун гуфтаҳои
пешвои муаззами миллатро сармашқи худ дониста пайваста дастгирӣ менамояд. имсол хоҷагиҳои деҳқонӣ майдони кишти зироатҳои кишоварзиро зиёд намуда ҳадаф доранд ки дар рушди соҳаи кишоварзӣ саҳми худро гузоранд. ногуфта намонад ки хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти узун дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми назаррас доранд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди боздид аз намоишгоҳи маҳсулоти деҳқонӣ ва техникаю мошинолоти кишоварзӣ ба заҳматкашони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҷиҳати дастгирии ҳамешагии муроҷиатномаи президенти кишвар оид ба истифодаи оқилонаи замин изҳори сипос карда ба масъулин ҷиҳати боз ҳам рушд додани соҳа ва ташкили гармхонаҳои наву муосири доимамалкунанда дастуру супоришҳо доданд. дар навбати худ деҳқонони ноҳия ваъда доданд ки ҳар гуфтаи сарвари давлатро сармашқи кори худ қарор дода дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми худро мегузоранд. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи сементбарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди моҳир сементро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иқтидори солонаи корхонаи мазкур 600 000 тонна сементи хушсифат мебошад. зимни боздид Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин дастур доданд ки барои рақобатпазирии маҳсулот назорати сифатро ҳамаҷониба роҳандозӣ намуда истеҳсолу содироти он марҳила ба марҳила афзоиш диҳанд. гузориши хабарнигорони мо. 25 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ корхонаи сементбарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди моҳир сементро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. корхонаи мазкур ба истеҳсоли семент машғул буда иқтидори солонаи он 600 000 тонна сементи хушсифат мебошад. корҳои сохтмонии иншооти мазкур соли 2018 оғоз ёфта бо истифода аз муосиртарин техникаву таҷҳизоти корӣ ва хатҳои истеҳсолӣ дар масоҳати 6.7 гектар замин бунёд гардид. зимни боздид ба Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар корхонаи нав 120 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. ба кор оғоз намудани ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди моҳирсемент иқдоми ба маврид аст. ин ташаббус дар заминаи амалисозии ҳадафи чоруми роҳбарияти ҳукумати мамлакат саноаткунонӣ бо суръати мамлакат рӯи кор оварда шуда дар як маврид боиси таъмин шудани даҳҳо нафар сокинони маҳал бо ҷойҳои корӣ мегардад. дастгирии ёфтани сиёсати роҳбарияти ҳукумати кишвар дар мавриди бунёди чунин корхонаи истеҳсолӣ иқдоми саривақтӣ аст ва аз ин ташаббус мо сокинон ки бо ҷойҳои корӣ таъмин гаштаем аз роҳбарияти ҳукумати кишвар миннатдор ҳастем. дар коргоҳ айни замон ду нави семент М400 ва М500 бо дар назардошти талаботи стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол карда мешавад. зимни истеҳсол таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа ба масъалаи сифати маҳсулоти ниҳоӣ зоҳир гардида санҷиши он дар 4 марҳила анҷом дода мешавад. барои муайянсозии таркиб ва сифати сементи истеҳсол гардида таҷҳизоти муосири лабораторӣ дар корхонаи нав харидорӣ ва насб карда шудааст. дар раванди кори истеҳсоли семент мо ҳар як давраи муайян ки 1 соатро дар бар мегирад намуна гирифта ташхис менамоем. сементи истеҳсолшуда ба меъёри стандартии ҷаҳонӣ мутобиқ мебошад. ширкати моҳирсемент айни ҳол ту нави маркаи портланд 400 ва 500ро истеҳсол менамояд. иттилоъ дода шуд ки корхонаи мазкур аз лиҳози логистикӣ низ дар мавзеи мувофиқ ҷойгир буда аз ин ҷо то ба сарҳад роҳ хеле наздик аст. хати роҳи оҳан низ то ба дохили корхонаи моҳир семент бунёд гардидааст. қисмати бештари сементи истеҳсол намудаи коргоҳи мазкур чун маҳсулоти содиротӣ ба ҷумҳурии исломии Афғонистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон содирот карда мешавад. барои шиносоӣ бо маҳсулоти ниҳоӣ ва харидории он корхона дорои толори фурӯш буда дар ин ҷо барои мизоҷон шароити мусоид аз ҷумла хизматрасонӣ тариқи корт роҳандозӣ гардидааст. ба иттилои масъулин дастгоҳҳои насб шуда насли нави техникаи соҳавии корӣ буда аз ҷумҳурии мардумии чин харидорӣ ва васлу насб гардидаанд. таҷҳизоти мазкур сифати баланди маҳсулоти ниҳоиро таъмин намуда ҳамчунин ҳаворо аз олудашавӣ нигоҳ медорад ва имконият медиҳад ки чангу ғуборе ки ҳангоми истеҳсолот ба вуҷуд меояд дубора коркард карда шавад. ифтитоҳи корхонаи сементбарории моҳир семент идомаи тадбирҳо дар роҳи расидан ба ҳадафи чоруми стратегӣ саноаткунонӣ бо суръати мамлакат буда феълан ин коргоҳ аз азимтарин корхонаҳои саноатӣ дар ҳудуди Ҷалолиддини Балхӣ вилояти Хатлон ба шумор меравад. мо талаботи бозори меҳнатро
ба инобат гирифта дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ифтитоҳи корхонаи ҷдмм моҳирсименро мувофиқ ба мақсад донистем. дида мешавад ки мардуми кишвар барои анҷоми корҳои сохтмонӣ дар дилхоҳ иншоотҳо ба семен ниёз доранд. агар аз як паҳлӯ дар корхонаи мо чандин нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин мегардад, аз дигар самт бо нархи нисбатан дастрастар пешкаши мардум хоҳем кард. рости мо бо пуштибонӣ аз таъкидҳои ҳамешагии роҳбари ғамхорамон бунёди чунин корхонаи саноатиро мувофиқ ба ҳадафҳои худ донистем. моҳирсемент дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, дар маҷмӯъ то таҷлили ин санаи фархонда дар ноҳия бунёду ба истифода додани 14 иншооти саноатӣ дар назар дошта шудааст. ҳамчунин ба ободонии гирду атрофи корхона таваҷҷӯҳ зоҳир гардида, дар доираи корҳои ободонӣ саҳни он бо гулу бутаҳои ороишӣ зебу зинат дода шудааст. зимни боздид Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин дастур доданд ки барои рақобатпазирии маҳсулот назорати сифатро ҳамаҷониб роҳандозӣ намуда, истеҳсолу содироти онро марҳила ба марҳила афзоиш диҳанд. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии санавбарро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. муассисаи томактабии хусусӣ дар партави дастуру ҳидоятҳои Пешвои миллат аз ҷониби оилаи Саидзодаҳо бунёд гардида, дар он таълиму тарбияи кӯдакон мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ ба роҳ монда шудааст. бохчаи санавбар аз ду ошёна иборат буда, имконият дорад ки бештар аз 200 кӯдакро ба тарбия фаро гирад. гузориши хабарнигорони мо. 25 март Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии санавбарро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Сарвари давлат бо шароит ва имконоти боғчаи нав шинос шуда бо кӯдакону мураббиён суҳбати самимӣ доир намуданд. иттилоъ дода шуд ки муассисаи томактабии хусусӣ дар партави дастуру иdoyatҳои Пешвои миллат аз ҷониби оилаи Саидзодаҳо бунёд гардида, дар он таълиму тарбияи кӯдакон мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ ба роҳ монда шудааст. сохтмони иншоот бо ҷалби ҳунармандони соҳибзавқ анҷом ёфта, дохили боғча бо санъати баланди меъмории миллӣ ки мутобиқ ба завқу салиқаи кӯдакон мебошад, зебуоро дода шудааст. мо оилаи Саидзодаҳо тасмим гирифтем ки ҷавобан ба дастгириҳои Пешвои миллат дар ноҳия як муассисаи хусусии томактабӣ ба номи санавбар кушода ба истифода диҳем.
сохтмони муассас соли 2019 оғоз гардида бо амри тақдир имрӯз кушода шуд. Кӯдакистони мо иборат аз 8 гурӯҳ ва 9 айвончаи кӯдакона барои 200 нафар тарбиятгирандагон сохта ба истифода дода шуд. боғчаи санавбар аз 2 ошёна иборат буда имконият дорад ки бештар аз 200 кӯдакро ба тарбия фаро гирад. тавре маълум гашт, омӯзиш дар муассисаи нав бо 4 забон тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва узбекӣ барои монда шуда, мураббиён дар асоси озмун ба кор қабул карда шуданд. дар иншооти нави соҳаи маориф 32 нафар аз сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. муассисаи томактабӣ ҳамчунин дорои утоқи алоҳидаи тиббӣ, китобхона, ошхона ва толори фарҳангӣ буда дар маҷмӯъ дорои 22 утоқ мебошад. айни замон дар боғча 8 гурӯҳ таъсис ёфта, ифтитоҳи иншооти нав дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 30 солаги истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон то ҷои мушкилоти сокинони маркази ноҳияро дар самти дастрасӣ ба муассисаҳои томактабӣ ҳаллу фасл намуд. зимни боздид мураббиёну кӯдакон ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои тӯҳфаи арзишманд ва фароҳам намудани шароиту имконоти замонавӣ изҳори миннатдорӣ намуданд. дар муассисаи томактабии хусусии санавбар имконияти мусоид барои таълиму тарбияи кӯдакон муҳайё буда, барои бозиву фароғат низ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла дохили гурӯҳҳо бо ҷиҳозу айёниятҳои муосири замонавӣ таъмин буда, ороиши дохили утоқҳо низ мувофиқ ба хоҳишу завқи кӯдакон анҷом дода шудааст. ҳамчунин тамоми утоқ, роҳрав ва толорҳои бино ба гармӣ дастрасӣ доранд. ба Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки муассисаи нав ҳамчунин дорои нақлиёти муосири хизматӣ буда кӯдаконро ба боғча оварда пас аз анҷоми машғулиятҳо боз ба хона мебарад. ҳангоми бунёди иншоот таваҷҷӯҳи хоса ба масъалаи фароҳамсозии шароити мусоид дар сани муассиса зоҳир гардида, дар ин замина дар сани боғча 9 суҳбаткада, ҳафзчаҳои овозӣ, ҳайкалҳои айвонот ва дигар воситаҳои дилхушии кӯдакон васлу насб гардидааст. дар ин баробар дар гирду атрофи иншооти нав гулу бутаҳои ороишиву дарахтони ҳамеша сабз шинонида шудааст. дар ин рӯз тӯҳфаҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тарбиятгирандагони боғча супорида шуд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин иқдомҳои бунёдкоронаи соҳибкорони маҳаллиро намунаи ибрату боиси дастгирии арзёбӣ намуда ба сифати корҳои анҷом дода шуда баҳои баланд доданд. масъулинро вазифадор намуданд ки имконияти замонавӣ фароҳам овардашударо самаранок истифода бурда, бари тарбияи дурусти кӯдакон тамоми малакаву маҳорати касбии худро истифода баранд. имрӯз дар ноҳияи хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бинои чойхона ва тарабхонаи миллии Шамсуллоро ки аз тарафи сокини ватандӯси ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ Кароматулло Абдуллозода сохта шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 25 март дар рӯзи дуюми сафари корӣ дар вилояти Хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бинои чойхона ва тарабхонаи миллии Шамсуллоро ки аз тарафи сокини ватандӯси ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ Кароматулло Абдуллозода сохта шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бо бунёди иншооти маишӣ 50 нафар бо кори доимӣ таъмин шуданд. дар рафти корҳои сохтмонӣ бошад 500 нафар соҳиби кор гашта буд. бино аз 2 ошёна иборат буда дар чойхона 150 ва дар тарабхона барои 200 нафар ҷои нишаст муҳайё гардидааст. чойхона ва тарабхона бо тарҳи зебои меъморӣ дар давоми 1 сол бунёд шуда, дари даромадгоҳи он бо чӯб кандакорӣ, беруни бино бо сангҳои ороишии истеҳсоли ватанӣ ва дохили он бо истифода аз услуби хоси миллӣ, гаҷкориву оинабандӣ шудааст.
صحنی حولی چایخانه ملی با سفالک‌های بتونی آرایشی روی پوش کرده شده است. اینچنین در گرد و اطراف بنا برای ساکنان جای سیر و گشت و تماشا با چراغ‌های رنگین مجهز و دو طرف راهروها با گل و بوته‌های آرایشی بنیاد گردیده است. در پهلوی بنای چایخانه و طربخانه همچنین حجره‌های علاوگی ساخته شده است و امکان است که در اینجا باز به ده‌ها نفر مزاجان خدمت رسانده شود. انشاءات مذکور با جانبداری از سیاست سازنده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در سالهای 2019-2021 سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی و سال تجلیل جشن بزرگ ملی 30 سالگی استقلال دولتی تاجیکستان بنیاد گردیده است. ساکن وطندوست کرامت الله عبدالله‌زاده نیت دارد که تا جشن استقلال مهمانخانه با حشمت نوروز را که از 4 آشیانه عبارت خواهد بود بنیاد نماید. پس از شناسایی با طرح بنا و شرایط خدمترسانی در آن، پیشوای ملت به اقدام ساکنان وطندوست ناحیه بهای بلند دادند. بعد افتتاح انشاءات نو معاصر و شناسایی با دستاوردهای مهنتکشان ناحیه جلالدین بلخی، در آشیانه دوم بنا سرور دولت محترم امامعلی رحمان با یتیمان کلی ولایت ختلان واخوری انجام داده. به همه آنها تحفه‌های نوروزی عبارت از سر و لباس، شیرینی و کمک‌های پولی، کتاب‌ها تقدیم کردند. کار به همگان معلوم است. ضمن هر یک سفر کاری به شهر و ناحیه‌های کشور، پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان با خصلت‌های نجیب انسان دوستی و یتیم پروری به عیادت یتیمان کل رفته از شرایط بودباش آنها در خانه اینترنت‌ها شناس می‌شوند و چون عنعنه نکوی بهاری کمک‌های مادی می‌رسانند. شهر و ناحیه که سفر داشته باشیم، پیش از همه از حال احوال شما باخبر میشیم. کمی هم باشد کمک‌های خود را در اینه بداریم. لیکن حکومت، دولت دائما شما حس میکنید ایراکی دائما در حق شما غمخواری ظاهر مینماید. ما شما را تربیه کرده ایستادیم، با وایه میرسانیم، به حیات مستقلانه حسین میکنیم. از شما وابستگی آن که خوانید، خب دانش آموزید، علم آموزید، کسب آموزید، هنر آموزید. قریب که 100% ختم کنندگان با دانشگاه و دانشگاه‌های عالی مملکت کالج و گیمنازی‌ها داخل شده ایستادند. آنچه که در دلشان ذوقی هست و کسب و هنرهایی که خواهش و ذوق دارند آنها را انتخاب کرده تحصیل کرده ایستادند و زیادشان را که با حیات مستقلانه نصیحت کردیم کار و فعالیت زندگی کرده ایستادند. هیچگاه رو افتاده نباشید. حیات خودش مبارزه است. مبارزه شما این خواندن است. حاضر، مرحله حاضره. پند و نصیحت مربیان و آموزگاران را بسیار دقتی اولین درجات اجرا کرده در کار. کتاب خوانید. شعورناک تان وسیع می شود. سخندان می شود. جامعینی تان وسیع می شود. بار دیگر تکرار به تکرار به شما ابراز می‌دارم که ما تمام شرایط‌های تحصیل را برای شما مهیا کردیم تا که شما بی سواد نمانید. صاحب کسب، هنر، صاحب سواد شدید، شما زندگیتان را خودتان مستقلانه پیش میبرید. در کلانساری دیگر محتاج به کسی نمیشوید. اگر نخونید، کسب و هنر بگیم که از خود نکنید، بعد زندگی مشکل میشود. دولت تا همون مرحله‌ای که شما را به حیات مستقلانه گسیل کردن تربیه میکند، نگاه‌آبی میکند، کمک میکند که شما راه خودتان را انتخاب کنید، کسب و هنری از خود کردگی زندگیتان را پیش برید. برای چیکار کردن در کار؟ خواندن در کار. در خواندن کمبودی دارید؟ شکماتان گرسنه است؟ من برای چی نصیحت دادم میکنم؟ همچون فرزند برای آن که اگر سواد دانش نداشته باشیم
شما در دانشگاه و دانشگاه‌های عالی مملکت تحصیل کردن نمیتوانید. خودتون شرم میکنید در وقتی همسالان شما در یک تالار در درس‌ها فن‌ها اشتراک میکنید، وقتی که شما دانش ندارید، زبان‌های خارجی را نمیدانید، خودتون شرم میکنید و شما مشکل میشود. به حال اول شما میخواهد، چون که هر کس باید بفهمد که خیلی کسی نباشد این سواد ندارد، چقدر وای آینده از این متخصص خوب میبرد. در ملاقات امروزه 150 نفر یتیم کل از ناحیه‌های جلالدین بلخی، جیهون، پنج، دوستی، شهر توز، یاوان، ناصر خسرو و قبادیان از کمک‌های پیشوای ملت بهره‌ور گردیدند. شما تو توفا خب سلامت باشید. نرسان من قدیر و سفینه تربیتگیرنده مکتب اینترنت جمهوری ناحیه جلالدین بلخی. من در آغوش پرمهری وطن محبوبمان تاجیکستان صاحب استقلال و سایه دستی با سخای شما به وایه میرسم، علم می‌آموزم و دانش می‌اندوزم. از مهر و آغوش گرم والدین بی نصیب، ولی نادرترین سرمایه حیات محبت وطن مادر این هر دو را پوره می‌سازد. سربلندی ما از فیض و نصرت جشن افتخاری 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان است که به ما فرزندان وطن در پرتو هدایت‌های آینده ساز شما شرایط از امروز بهتر و تحصیل فراغ شد. با عرض احترام شما نیز محبتی بیکنار ما را بپذیرید. با شما افتخار داریم، شما را دوست می‌داریم. پیشوای معظم ما، پیشوای معظم ملت، من پرپایه دنگتر از غمخوری های پدرانه شما نسبتاً یتیم و معیبان بین خواهد خرسند بوده. تمنای آن را دارم که دائما صحت و سلامت و سایبان سر ما باشد. من استقبال سهیلا خواننده صنف 8 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 14 ناحیه دوستی می باشم. من از نام تمام کودکان ناحیه دوستی به اقدام‌های غمخوارانه شما عرض سپاس می نمایم، زیرا که شما به ما وطنی آباد و آسوده و امید به آینده نیک هدیه نمودید. ای پیشوای ملت، ای راهنمای ملت، صلح و صفای ملت، ای رهبری دولتی، ای سروری مملکت، ای پدری مهربان، امامالي رحمان. من شریفا و مهرنگار محصلین صنف نهمی مؤسسه رقم 12 ناحیه 5 هستم. امروز خود را خوشبخت‌ترین فردی تاجیکستان صاحب استقلال می‌دانم که چون شما پدری عزیز و مهربانی در بالای سرم دارم و شکوه از تقدیر الهی ندارم و میگویم به مثل شهچراغی ای رهنمای ملت، رهجوی بحر خلقی ای رهکشای ملت، داستان صلح و وحدت با خون دل نوشتی، از خشت جسم و جانت کردی بینای ملت. کم سرور با عالم با چاره فراهم، از انتهای ملت جست ابتدای ملت. در جان و دل گرفتی از صدق درد ملت، گشتی طبیب ملت، کردی دوای ملت. من تاجی و خوشنوده خواننده صنفی 10 لیسه خوانندگان بالیاقت ناحیه شهری توز می باشم. مینداری خود را به جناب عالی گفتنی هستم. ای پیشوای ملت، ای مصطفای ملت، ای شای بخت ملت، امامالي رحمان، نامت در دل جاویدان، از تو عالم گلستان، باشی همیشه جاوید امامالي رحمان. من علیما و نازنین خواننده صنف نهمی مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 12 ناحیه 5 هستم. این لحظه نه تنها من، شاید همه آنهایی که چون منند محبت پدرانه را از شما دیدند، تنها از زبان شاعر گفتنیم: زهی ای پیشوا، ای سروری ما، تو هستی شاه ستونی کشوری ما. همیشه در لبی ما یک دعا هست که باشی سایبانه در سری ما. تو را ما از دل و جان دوست داریم، تو را چون تاجیکستان دوست داریم، دوست داریم. شکر وحدت، شکر بختی پایدار،
پیشوا داریم افتخار به ملال از زحمتی پیوسته اش گلگل افشان است میهن چون بهار همراهش از ذوالجلال هستیم ما خرمی را بهر هر کس انتظار ما وطن را و وطن ما را بود با طفیلش جاویدانه دوستدار صبح نوبت نیست به او خندرست تاجیکستان ملک مردانی بهار با چنین یک پیشوایت هیچگاه خار در دنیا نگردی ای دیار. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام رسید. خیر، سلامت و سربلند باشید.